агар ба забони тоҷикӣ гап занӣ, бояд пурра тоҷикии худ гап занӣ. Агар хоҳӣ ки ба забони русӣ, бояд бе иштибоҳ ба забони русӣ гап занӣ. Одаме ки ба забони русӣ бояд гап занад, худашам бояд дарк кунад ки иштибоҳ накунад. Он должен говорить на русском. барои вазири маориф донистани забони русӣ шарт аст. Ӯ бояд ин забонро хуб балад бошад ва бояд вазири маориф донишманд бошад, чунки ӯ вазири маориф аст ва ҳамаи ҷавонон ба ӯ нигоҳ мекунанду ибрат мегиранд. Сказать перед людьми. Хуб мешавад ки касе ки дар мансаб аст, ин ё он забонҳоро беҳтар донад, ки фикрашо баён карда тавонад, фикрашо дуруст баён карда тавонад. Гап баъзе ва мешавад ки баъзе одам лаҳзаҳо мешавад ки одам ҳамон ибораро дуруст талаффуз карда наметавонад. Ин чиза аз ин чиз гузашт карда мешавад. Аммо гап дар сари он аст ки ҳамон фикрашо дуруст баён карда тавонад. Барои ман бом мекунам ки ин қадар кори хатоги ҷиддӣ нест. Инқадар ин чизи ислоҳ шаванда аст, ислоҳ карда мешавад. Агар имкон мешуд ба забони тоҷикӣ ҳарф мекарданд, барое ки ҳозир қонун дар бораи забон биромадагӣ аст. Агар имкон бошад дар бораи забони тоҷикӣ, бо забони тоҷикӣ маросиму чизо гузарондастанд, барои ҳамин маҷлису баромадоам ба забони тоҷикӣ мешуд, беҳтар мешуд. ине ки вазири маориф дар забони русӣ хато мекунад, ин ҳеҷ гап надорад. Аммо ӯ дар забони тоҷикӣ ҳам гӯё ки забони русиро мегӯяд ман хуб медонаму забони тоҷикиро он қадар намедонам, аммо дар забони тоҷикӣ ҳам ӯ гап мезанад ва ба калимаҳои русӣ омехта мекунад. Мисол калимаҳоеро ки намедонад ба тоҷикӣ ба забони русӣ омехта мекунад. Бояд вазир ин гуна набошад. Вазири маориф мисол, вазири маориф бояд забони давлатии худашро аввал донад. Мисол аммо фикр мекунам ки агар ҳар забонеро ки одам хуб балад набошад, хуб фаро нагирад, набояд бо он забон суҳбат кунад. Бояд донанд вазири маориф забони русӣ, англисӣ бояд балад бошад. Барои ки вазир аст, вазир.